тантанаҳои ҷашни наврӯзи фархундапай дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат бо самимияти беандоза ба таърихи пайдоиш ва муқаддас донистани ин ҷашни ниёгон бо шукӯҳу шаомати хоса истиқбол гирифта шуданд. Сокинони ноҳияи Темурмалик бо шукргузорӣ аз соҳибистиқлолии кишвар ваҳдати миллӣ, раванди босуботи корҳои бунёдкориву созандагӣ, гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва арҷгузорӣ ба мероси пурғановати фарҳанги миллӣ Наврӯзи байналмилалиро дар варзишгоҳи ноҳия бо шодиву фараҳ ҷашн гирифтанд. боиси ифтихор ва сарфарозии ҳар яки мо тоҷикистони соҳибистиқлол мебошад ки яке аз ҷашнҳои қадимтарини мардумофари мо ҷашни Наврӯз аз нав эҳё гардид ва имрӯз дар саросари кишвари азизамон ҷашни Наврӯз бо шукӯҳу шаомати хоса дар тамоми қаламрави кишвар аз хурдтарин кӯча, деҳа, маҳалла, ноҳия ва ҷамоат имрӯз ҷашни Наврӯзро истиқбол мегиранд ва бо як дастовардҳои хуби идона ин ҷашни миллиро таҷлил менамоянд. дар ноҳияи Темурмалик низ дар қатори дигар шаҳру навоии кишвари азизамон чорабиниҳои идона ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз таҷлил карда мешавад. ман ифтихор аз он мекунам ки дар ин сарзамини бишостаи мо сар то сари ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯзи аҷаб рафта истодааст. ман ҳамаи шуморо ба муносибати иди фархунда яъне иди Наврӯз табрику таҳният менамоям. имрӯзо дар ҷумҳурии Тоҷикистон Наврӯзи аҷаб рафта истодааст. ин ҳазама аз пешрои миллат ҳама аз тинҷии сулҳу салоҳ ки дар сарзамини мо пойдор аст. чун сокинони дигар шаҳру навоҳии мамлакат дар ин тадбири идона маҳсули заҳмати деҳқонони ҷамъияти деҳот, дастоварди илмиву эҷодӣ, ҳунарҳои мардумӣ, бозиҳои варзишии ҷавонону наврасони мактабҳои варзишии ҳудуди ноҳия, инчунин дастоварди ташкилоту муассиса ва коргоҳу корхонаҳо ба намоиш гузошта шуданд. арҷгузорӣ ба ин ҷашни ниёгон сол то сол дар қаламрави мамлакат шукӯҳу шаомати тоза касб намуда, бо шукргузорӣ аз сиёсати созандаи давлату ҳукумати Тоҷикистон бо сарварии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Наврӯзи байналмилалиро хурду бузурги мамлакат бо самимияти беандоза ҷашн мегиранд. бале, ҷашни Наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи миллии мардуми тоҷик буда имрӯз бо дастгириҳои пешвои миллат яъне мақоми байналмилалиро ба худ касб кард ва имрӯз Наврӯзро на танҳо дар Тоҷикистон, балки берун аз он ва дар тамоми мамолики дуру наздик ҳамчун як ҷашни расмӣ ҷашн мегиранд. ҷашни сирф миллӣ аст ва пояҳошам аз миёни мардуми тамаддунофари форсу тоҷик омадааст ки имрӯз мардума ба дӯстиву рафоқат, ба покизагӣ, ба дурӣ ҷустан аз ҳар гуна туҳмат, ба ҳамсоядорӣ, яъне дар Наврӯз ҳамхел андешаҳо ҳаст байни мардум ки бояд ки онҳое ки ба ҳамсоё қаҳриянд бояд рафта оштӣ кунанд. яъне якдигарфаҳмӣ ва муҳаббати якдигарро бояд ки бисёртар бо якдигар дар ҳамоҳанг шуд ва нисбати якдигар кино бухла аз дар Наврӯзҳо бояд аз дил берун кард. дар ноҳияи Темурмалик ҷашни Наврӯзи оламафрӯз, Наврӯзи байналмилалӣ бо як шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардида истодааст. дар намоишгоҳи мо бошад занону бонувон, ҳунармандон аз хурд то бузурги ноҳия бо як омодагии ҷиддӣ ширкат варзида истодааст ки хурсандии онҳоро ҳадду канор нест. яке аз суннатҳои Наврӯзи аҷаб ин оростани дастурхони ҳафтсину ҳафтшин ва инчунин суманак мебошад ки дар ин ҷо бонувон тарзи омода намудани онро пешкаши тамошобинон гардонида истодаанд.
дар қатори намоиши дастоварди чеҳварону ҳунармандон ки хоси наврӯзи мардуми тоҷик ба ҳисоб меравад, ташкили фестивали бозиҳои миллӣ ва дигар бозиҳои варзишӣ низ дар намоишгоҳ пешниҳоди иштирокдорон гардонида шуд, ки талъан будани наврӯз ва варзишро бори дигар бар аъло инъикос гардонид. басо ифтихори мо сокинони диёр аст ки дар замони соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати хиратмандона ва фарҳангпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯз мақоми ҷаҳонӣ касб намуда, дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун иди баҳору зебоӣ, ваҳдату баҳамоӣ, дӯстиву рафоқат ва баробаршавии шабу рӯз таҷлил мегардад. бале, яке аз санъатҳои наврӯзӣ гӯем ин бахшида ба ҳамин ҷашни бузург гузарондани мусобиқаҳои варзишӣ аст ва ноҳияи Темурмалик ҳам дар ин бахш бисёр фаъол буд. ҷавонони мо дар баъзе ҷамоатҳои деҳот гӯштино баргузор карданд ки мо инро дар саҳифаҳои фейсбукӣ пахш кардем ва ачхеле ки ҳозир мебинед мана намоишҳои варзишгарон дастовардҳошон ҳам дар ҳамин ҷа ҳаст ва варзишгарон бисёр дар ҳамин фасли баҳору наврӯз бисёр шавқашон зиёдтар шуда ба варзиш бисёртар роҳ овардиянд ва ман фикр мекунам ки наврӯз барои варзишгарони мо як заминае мешавад ки дар оянда барои рушду нумӯи варзиш саҳми бо арзиши худро бигзоранд. ноҳияи Темурмалик ҳам ноҳияи кӯҳӣ, ҳам ноҳияи паҳлавонпарвар ҳам ҳаст гӯем, хато намекунем. ҳатто дар замони шӯравӣ ҷаҳонпаҳлавон Саймимин Раҳимов аз ҳамин кӯҳистони собиқ ҷорубқул имрӯз ҷамоат ном гирифта аз гурдоварон. умуман ному шарафи ноҳияро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардоштанд ва ба ҳамин монанд бисёри дигар ҳаст ки дар барои шарафу номуси ҳам ноҳия ва ҳам барои шарафу номуси ҷумҳурӣ фидокорона саҳми худро дар варзиш гузоштаанд. бо ифтихор гуфта метавонем ки ҷашни наврӯз ин ҷамъоварандаи тамоми тамаддунҳост, мардумҳост ва сокинони ноҳияи Темурмаликро низ ин ҷашни бузург имрӯз дар як майдони васеъ ҳамагиро сарҷамъ намудааст. аз чеҳраи хурд то бузург мо мебинем ки ҳамагӣ ифтихори миллӣ доранд, ифтихор аз ватандорӣ доранд ва шукронаи сулҳу субот, шукронаи пешвои муаззами миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мекунем ки мо имрӯз тамоми ҷашнҳои хешро дар дохил ва хориҷи кишвар бо як шукӯҳ шаомати хоса таҷлил мекунем ва ҷашни байналмилалии Наврӯз ки худ рӯзи нав аст, Наврӯз аст, имрӯз дар саросари дунё бо ҳамин рӯз таҷлил карда мешавад. ва якояки сокинони кишвари Язамон чӣ дар дохил ва чӣ дар берун аст ҷашни умумимиллии байналмилалии Наврӯзро самимона шодбош мегӯям. рамзи эҳтиром ба тамоми сокинону меҳмонони ноҳияи Темурмалик дар оғози бо тантанаи ин ҷашни ҷамшедӣ нахуст намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва дигар меҳмонон аз намоишгоҳ дидан карда барои дар сатҳи баланд омода намудани чунин як намоишгоҳ изҳори сипосу миннатдорӣ баён намуда, сокинонро барои боз ҳам эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ, саҳмгузорӣ дар корҳои ободониву созандагӣ ва ҳифзи арзишҳои миллӣ ҳидоят карданд. бахусус дар самти ҷавонон ва варзиш, дастоварди машқварзону варзишгарони касбии ноҳия аз Наврӯз то Наврӯз дар мусобиқоти сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ муҳиму назаррас арзёбӣ карда шуда, меҳмонон кори мураббиён ва варзишгаронро баҳои баланд доданд. нукта намонад ноҳияи Темурмалик ки худ аз қадимулайём ва варзиш машғул аст. дар ноҳияи Темурмалик низ имрӯз 4 муассисаи мактабҳои варзишӣ кору фаъолият мекунад ва аз рӯи 11 намуд ба шогирдон машқу тамрин медиҳанд.
در نوحه تیمورملک جوانان، نورسان و عموما ساکنان رو به ورزش آورده امروز به حیات طرز سالم الکی خود فهمیدن که رو به طرز حیات سالم آوردن لازم و همگی به ورزش مشغولند و در نوحه مسابقه های خرد و کلان فوتبال، مسابقه های گوشتینگیری، وزن برداری، تنیس روی میز، ششکای شахمات منتظم دایر میگردد و با این وسیله ما میتوانیم این جشن اجدادی رو در یک روحیه بلند افتخار از ملی تجلیل نموده باشیم. дар базмгоҳи чорабинии идона иштирокдорон зимни баромади шодбошии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ аз қудуми пурфайзи накҳатбори наврӯз ва ҷанбаҳои таърихиву ваҳдатофарии ҷашни миллии мардуми тоҷик бо ифтихор ёдовар шуда таҷлили пуршукӯҳи ҳамасолаи наврӯзи байналмилалиро бо иштироки тамоми қишрҳои ҷомеа нишон аз пойдории сулҳу истиқлоли комили ватан маънидод карданд. ҳамчунин намояндаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ тамоми сокинони ноҳияро бо ҷашни наврӯзи фархондапай таҳният гуфта таъкид доштанд ки бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани ҷашнҳои бузурги дар пеш истода корҳои ободониву созандагӣ дар ноҳия бо маром идома ёфта то ҷашни 35-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ ноҳияи Темурмалик ба яке аз ноҳияҳои пешрафта ва макони қабули сайёҳону меҳмонони дохиливу хориҷӣ мубаддал бояд шавад. дар идомаи чорабинӣ ҳамчун рамзи эҳтиром ба фаъолияти як қатор кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ташкилоту идораҳо ва варзишгарону мураббиёни муваффақи ноҳия ифтихорнома ва сипосномаҳои раиси ноҳияи Темурмалик ва тӯҳфаҳои таъсисдодаи намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. ин аст ки мардуми заҳматпешаи ноҳияи Темурмалик баъд аз ҷашни сада ва дар арафаи наврӯз тибқи анъанаҳои гузаштагонамон омодагиро ба корҳои бунёдкорӣ аз ҷумла кишоварзӣ ва ниҳолчинонӣ вусъат мебахшанд. ҷашни наврӯз бо хусусиятҳои ваҳдатофарию муттаҳидсозии мардум бо шукӯҳу шаомати хоса ҳамчун пайвандгари қалбҳову ҷашни бахшоишу меҳрварзӣ дар сатҳи баланди тантанавӣ истиқбол карда шуд. در نوحه تیمورملک یک جماعت شهرک بهمنرود و 6 جماعت دهات در عموم 7 جماعت کار و فعالیت میکنند و ساکنان در آنها عمر به سر میبرند. از خردترین دهه امروز تا مرکز نوحه تمام ساکنان دست به کارهای آبادانی زدند. تا امروز زیاده از 5000 درختان آرایشی و سایه افکن شنانیدند. بیخ درختان رو نرم کردند و به حشرهای دستجمعانه برآمده تمام کوچه و میدانها رو امروز با آمادگی این جشن عمومی ملی آماده نمودند. در قلمرو چهاربینی‌های برگزار نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی نوحه تیمورملک در جماعت‌های شهرک و دهات نیز چهاربینی‌های تنتنوی بخشیده به جشن نوروز طبق رویخط طبق جدول تصدیق برنامه‌ها دایر کرده شد و در چهاربینی‌هایی که در جماعت‌های شهرک و دهات برگزار گردید پیش از همه دستاوردهای هنری کدبانوانی نوحیه به معرض تماشا گذاشته شد. هنرمندان امروز آن محصولاتی که امروز میکنند و به سودا میبرند ارغوان‌های سیاحی آنها را به معرض تماشای تماشابینان گذاشتند. баъди соҳибистиқлол гардидани Тоҷикистон Наврӯз бо тамоми шукӯҳу ҷалолаш эҳё гашта ба ҷашни асосии миллии тоҷикон табдил ёфт ва дар сартосари ҷумҳурӣ ва берун аз он бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил карда мешавад. ҷашни Наврӯз айёми гузариш ба фасли нави зиндагӣ, пирӯзии гармӣ бар сардӣ, ҷашни равшанӣ ва нур, дӯстиву муҳаббат, шодиву хурсандии ҳамагон мебошад, ки дар замони соҳибистиқлолии Тоҷикистон ба ҷашни ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. дар идомаи рӯз баҳри фароғати иштирокдорон барномаи мукаммалу рангини театр кунонидашуда бо савту навоҳои дилошуби ҳунармандон пешкаши ҳозирин гардонида шуд. пешниҳоди ҷолибтарин бахшҳо ва таронаҳои ватандӯстиву таҷассумкунандаи баҳору наврӯз ки дар сатҳи баланди ҳунарӣ иҷро гардид эҳсоси фараҳмандиву нишоти сокинонро дучанд сохта. ин ҷашни бостонии миллати соҳибтамаддуни тоҷикро ки писанди оламиён гардидааст боз ҳам ба дилҳо наздик و استقبال آن را میان اهالی شکوه و شهامتی بیشتر بخشید. باعث افتخار است که عید اجدادی، سال نو اجدادی همساله در تاجیکستان عزیز با یک شکوه و شهامت خاصه تجلیل می‌گردد. خاصه بعد مقام بین‌المللی گرفتن
این عید بزرگ نیاگان در تاجیکستان و در سایر کشورهایی که عید بین المللی نوروز تجلیل می‌گردد، این عید را مردم با یک شکوه و شهامت خاصه استقبال می‌نمایند. بیا نوروز زیباتر گردان وطن بهشت آسای ما را. بیا نوروز با دلها شادی و فرح و با مردم تاجیکستان عزیز فیض و برکت ببخشان. ما مردم ناحیه تیمورملک این عید اجدادی را با یک شکوه و شهامت، با یک دستاوردهای شایان مهنتی در روحیه وطنسازی و آبادکاری میهن تجلیل نموده ایستادند. عید بین المللی نوروز را با کل همدیاران شادباش گفته و خاندان هر یک آنها سعادت روزگار را تمنا داریم. خوش آمدی عید بین المللی نوروز. ضمناً اطلاع داده شد که مطابق با نقشه چهاربینی‌ها اوید با سزاوار استقبال گرفتن جشن نوروز بین المللی در ناحیه تیمورملک ولایت ختلان چون همساله برگزاری یک قطار مسابقه‌های ورزشی از جمله مسابقه بین المللی گوشتین ملی گوشتینگیری در روزهای بعدی در جماعت دیهات سیدامیر رحیموف، جماعت دیهات کانگورد و دیهات چیلچه ناحیه به نقشه گرفته شده در سطح بلند با اشتراک وسیع پهلوانان از تمام گوشه و کنار جمهوری و بیرون از آن راه اندازی می‌گردند. تنتنه‌های جشن نوروز بین المللی در ناحیه تیمورملک ولایت ختلان با برگزاری دیگر چهاربینی‌های فرهنگی و فراغتی و همچنین مسابقه‌های ورزشی در روزهای بعدی تجلیل کرده می‌شود.